салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодам. Бардораи азиз, имрӯз дуюм видео дар бораи Авито мешавад ки чӣ хеле шумо дида будем видеои якума мо гуфтем ки I0 яъне ки ягон сум ҷамъ мекунем ва ягон чиз мегирем. Например, як сел мемонем ба хизмонаи ҳадаф ва ҳамон чиза мегирем. Ман дар инҷа просто фикр кардам ки гуфтам хеле интерес мешавад просто так видеосъёмка кунем. Ма да ҳадаф мондагим ки як камера да то есть ма да мақола як камера ҳамура бояд ма бигирем тичени ҳами бизнесе ки да Авито ма сар кардагим. Бародари азиз, имрӯз чӣ кор мекунем? Чӣ қадар суме ки ай видео якумо мо яъне ки видео якума сёмка кардем ва сурат гирифтем, чизои даркориро партофтем, чӣ қадар мо фурӯхтем, имрӯз шумо дар ин видео мебинед. Хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунем. Бовар дорам шумо да интерес меяд ва шумодам тавсия метавам ки ҳамин кора кунем 100% мегзарад. Микрофони калоне ки ман нишон додагӣ будам дар видеои гузашта, бардораи азиз, мо уже аллакай сурат гирифтем ва ба нархи 1600 рубл мондем. Прямо ба ҳамон рӯзе ки мо мондем видеора саҳараш даже омадан гирифтан микрофона рафта. Короче, бардораи азиз, як казига занг зад ва твоя гира бараша микрофона ина сеем уже продажа в течение рӯза. Ина ози омадан короче бояд бигирам пура микрофон. Телефони кнопочниро мо 500 рубли монда будем, ай сабаби ки залят як дош қатиш ва вайора омадан дача гирифтан барафтан одновременно. Я ода омад прямо дача гирифт барафта 1000 рублда. Плюс ю бо як тайга Авито доставка қатӣ фотоаппарате ки чӣ хеле мо нишон дода будем, фотоаппарат мона ва бо як перехаднике ки то есть ҳамчун приставка истифода мешавад, ҳамура қатӣ фотоаппарат як шаҳри дигар яъне ки заказ кардам мо ба тариқи поша равон кардем рафт. Ва боз ҳам дар ин байн бо як телефони кнопочни дигар омадан ба нархи 400 рубл хачон омадан айхона гирифтан барафтан бародари азиз. Ва плюс и яъне ки бо дар уҷа ма ай сабабе ки ма хостум видео дароз нашавад мошинкаи сарпаскинак буд вообще тама истифода ам набурдум шуд дар хона истодагӣ ма ҳавайёрам яъне ки объявление да мондам омадан 1000 рублда вайёрам гирифтан барафтан. Чӣ хеле ки медонем уже аллакай мо 4900 рубл каса кардагим ва мо метавонем ки дар ин 4900 рубле ки уже мо каса кардем дар инҷа мо ягон чӣ мегирем мефурӯшем. То есть мо метавонем ки Авито худаш просто чизеро ки мебинем бозора чӣ савдо меравад ва чӣ хел астай мехарем мефурӯшем ва мо дар видеои ҳамимрӯзина бо аллакай мегирем чизои даркориро ва пешниҳоди ҳар яке шумо мекунем ки шумо бинед ки мо уже аллакай дар видеои дигари чандта савдо мекунем. Бародари азиз, мо ҳозир ин аллакай бо ду нафар суҳбат кардем ки телефонои Redmi 9A доранд. Ҳар даш яташ комплект заряд як зашидни стеклош қатия 2300 рубл ва 300 бигем 3000 мондагиша мо 2300 рубл договор кардем қатиш, яъне ки розӣ шид мо мерем мегирем чун ҳозир ва дигариш ушам Redmi 9A ки вая короче 3000 гуфтаги вая мо договор кардем 2000 рублда мерем мегирем. Шумо медонам мо ба зиёд мегӯем ки якаю ай мо дарафтагиан то есть ҳеҷ кана мегирашон не бардор азиз. Ма бовар дорам 100% ки ё спокойна фурӯшта мераванд. Ба ҳамин хотир бародари азиз, ҳозир мо уже аллакай ҷои вохӯриам муайян кардем қатишон мерем мегиремшон. Яташ свети синия яъне ки кабутай соатҳои 10:30 короче договор кардагием мерем мегиремшон ятша ва дигариша соатҳои 6 бегада короче договор кардагием вайшам мерем мегирем. Яъне ки шумо уже аллакай мебинед ки мо тичени ҳамимрӯз мерем мегирем телефонҳоро меорем бо сурат мегирем монанди дигари видеомон обязательно ки выкладывать мекунем ва мебинем ки дар чӣ қадар муддат мо ёро фурӯхта метавонем. Ва чӣ хеле ки медонем уже аллакай мо борои дигаримон ҳастанд ва инҷа ҳозир бо ма як ду чизи дигари хона ёфтем ки то есть нолозима намё ҳамин сабаб ма ёшам мегирем сурат мепартом ва мефурӯшем чун бовар дорам ки бовар дорам хеле 100% ки мешавад ҳами ҳаракат ки намешавад. Ва ҳамин хотир бародари азиз кадоме ки ҳамин проекти моро дастгирӣ мекунад ва мехоҳад ки мо ҳамира то есть далше будем кор кунем дар ҳамин барнома ва пешниҳоди шумо кунем. мадам як чизи дигар кайфият мета мотиватсия мета бародари азиз ки шумо то есть метавонед ки ҳамин проекта просто барои кайфтон тамошо кунем ва моро ҳам хеле кайфият кунем. ҳамин чиз бовар дорам ки шумо дастгирӣ кунед мо ҳамин проекта бас намекунем ва мерем бениҳоят планои девонаи баъд дорем. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам мо аллакай як чиз сел мондем. сели мо ҳамин буд ки мо тичени ҳамин куплю продажи Авито як камераро дидем ки ганда мақулшдаги DJI Osmo короче бояд ма ҳамун камераро бигирам. ба ҳамин хотир мебинем ки ма дар чӣ қадар муддат аллакай ма метавонам ки ҳамин камераро бихарам ба воситаи куплю продажи Авито. бародари азиз, уже аллакай мо рафтем суҳбат кардем ва телефонҳоро договор кардем. чӣ хеле ки дидед шумо гирифтем мо телефонҳоро ва инаиш Redmi 9A светиш кабутай то есть ну состояние телефонча чётки бада ягон камбудӣ надорад то есть чётка тез кор мекунад. ай сабабе ки ин телефон надора ягон чӣ комплект қатиш мо ира 2000 гирифтем ва 3000 мемонемш бовар дорам ки мерава савдо ва ин дигариш боша бародари азиз ишам Redmi 9A ки
ما میتونیم میره باردارم سیونیم از اون میمونش میفروشیم یعنی که تلفن зарядка قطعی телефон ходиш зарядка бо плюс защитный стекло дора ишам нормальное состояниеш бояд ин телефону редмира сурат бигирем ва дар авито партоем бардори азиз ман хотир хоҳиш мекунем бояд дорем ки барнома яъне ки проектмона чанд қай тунистем назар ба пештара камака ислоҳ кардем ва пешниҳоди шумо кардем ман хотир бардори азиз бовар дорам ки видео маъқултон шидагия ва фикра қадар обязательно бимонед дар комментария ман бовар дорам ҳар як ками чӣ комменте ки шумо менависем бардорам ман мехонам шад зинда ва сарбаланд бошен интизор шем видеои дигариша ва мебинем ки мо дар чӣ қадар муддат телефонҳоро мефурӯшем.